тими миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба ҳам омада омодагии худро ба бозии дӯстона бо тими миллии Қазоқистон, ки 16 ноябр дар шаҳри Нур-Султон баргузор мегардад, оғоз намуд. Мубин Эргашу, сармураббии муваққатии тими миллии Тоҷикистон, барои бозии дӯстона дар пеши сода 21 бозигарро даъват кардааст. 3 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 8 ним ҳимоятгар ва 4 ҳамлагар. Дар ҳайати даста тағйирот ба амал омад. Ба ҷои ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов ва Манушер Сафаров, ки дар бошгоҳи Персеполиси Эрон барои бастани қарордод қарор доранд ва наметавонанд муқобили тими миллии Қазоқистон дар ин бозӣ иштирок кунанд, сармураббӣ Наимҷон Иброҳимзода аз дастаи Хуҷани Хуҷанд ва Ҳусейн Нурматовро аз ҳайати дастаи Истарафшани Истарафшан даъват намудааст. Ба тими миллӣ барои ин бозии дӯстона 10 бозигари дастаҳои хориҷӣ, яъне легионерҳо даъват шуданд, ки намояндагии бошгоҳи Ӯзбекистон, Эстония, Эрон, Булғористон, Қазоқистон, Индонезия, Беларус ва Малайзияро мекунанд. Ёдовар бояд шуд, ки тими миллӣ охирон маротиба дар доираи марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон бо тими миллии Мянма рақобат карда буд, ки бо ҳисоби калони 4-0 ғалаба ба даст оварда буд. қобили зикр аст, ки бозии дӯстона миёни дастаҳои мунтахаби Қазоқистон ва Тоҷикистон рӯзи сешанбе 16 ноябр дар варзишгоҳи Остона Аренаи Нур-Султон соати 7 оғоз мешавад.